Чӣ гап шидаи ҳама дар бораи барони Абдурозиқ гап зесанд? Меган Абдурозиқ барона ки дад кард. Абдурозиқ дар куҷое? Дар Дубае қати шайхо. Маълум шид ки айби ҳамун шайхоай. Ма ина запси барона гӯш ки ҳамаш гуфтагиай. Касе ҳастаи Абдурозиқа гарени гап нишон деса. Я врӯзи қатимо нестай. Валлоҳ қасам ака, ҳози ман мерам гудак дея чӣ нишастам ё каштали мара метапӣ. Агар гирёнаш кавш Тайёрша мерем. Ки ҷо мерем ака? Дубай мерем. Чид, напарон. Ин аз сумои Абдурозиқ ҳамаша бигири, напарон, илтимос напарон. Ҳамаша мефаҳмонем, илтимос напарон. Абдурозиқ чӣ гуноҳ дошт ки бар зидди бародараш хезондӣ? Тағай шайхҷон, и Абдурозиқа чӣ хеле фанду фреб кардем ки и бародари ҷониша фурӯхтае ку? Мо боварӣ надоштем и кор аз дасти шумо меяд. Чӣ хелиш кардем? Рости гап Абдурозиқа мо маҷбур кардем. Оташ дар занг зем гуфтем хонат мехарем. Барона мо сум додагем, сумота надодай. Карочи фанду фреб да. Мо муҳиман ба мақсадмон расидем. Я шашаф мо истифодаш мекунем. Хай бо худат медонӣ чӣ корш мекунем. Мақсади асосии шумо ҳам буд ки ду бародарро бо ҳам ҷанг бидозен, миллати тоҷика пас бизанен. Намехе? Хай ака беҳтарин кор кардем, не ки ба ҳар ҳол эҳтиёт бошем. 100%. Чӣ ба эҳтиёт кунем? Тоҷико дух намекунам ба иҷора биям. Ба ҳар ҳол шерои нари тоҷик бисёр эҳтиёт кунем. уже дер кардем, мо ба мақсадмон расидем. Абдурозиқ қаймоа дига ҳечка гирифташ наметонад. Метонед чӣ хеле ки омаден ҳам хебзанем барем. Мерем. Не ки пешай рафтанмон ҷони тира гирифта Абдурозиқа пеши барон мебарем. Абду барои барон ранги бачашай ҳайвон.